салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост аз радиои озодӣ. Дар ин барнома чунин хабарҳоро дорем. Даъвати сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Созмони амнияту ҳамкории Аврупо ба эҳтироми ҳуқуқи помириҳо дар Тоҷикистон. Табодули баскетболбози амрикоӣ Бритни Грайнер бо тоҷири силоҳи рус ва зодаи Тоҷикистон Виктор Бут ба феҳристи 10 шахси маъруфтарини Ҳинд шомил шудани овозхони тоҷик Абдурозиқ ва хабарҳои дигар. Узбекистон пешниҳоди ташкили иттиҳоди гази табиӣ миёни Русия, Қазоқистон ва Узбекистонро рад кардааст. Охири моҳи гузашта дар Москав президенти Русия Владимир Путин дар мулоқот бо раҳбари Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ин лоиҳаро матраҳ карда буд. Президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев, ки мебоист имрӯз ба Бишкек сафар кунад, ба ин сафар нахуст вазири кишварро фиристод. Имрӯз Бишкек мизбони нишасти сарони кишварҳои иттиҳоди иқтисодии Авроосиё мебошад. Барои ширкат дар ин мулоқот раҳбарони кишварҳои узви ин созмон Русия, Қазоқистон ва Арманистон ба пойтахти Қирғизистон сафар карданд. Сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Созмони амнияту ҳамкории Аврупо ба эҳтироми ҳуқуқи помириҳо ва дигар ақалиятҳо дар Тоҷикистон даъват кардааст. Дар изҳороте ки рӯзи 8 декабр дар шӯрои доимии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Вена садо дод, сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майкл Карпентер дар посух ба гузориши комиссари олӣ оид ба ақалиятҳои миллии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо Кайрат Абдурахмонов гуфтааст ки бо ин андеша розӣ аст ки дар сиёсати ҷаҳонӣ мавзӯи ақалиятҳо ба сиёсат олуда карда мешавад. Ӯ аз ҷумла ба риояи ҳуқуқ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон даъват кард. Ваз дар Бадахшон аз моҳи ноябри соли гузашта пас аз кушта шудани Гулбиддин Зиёбеков, сокини ноҳияи Рошқалъа, ҳангоми амалиёти мақомоти интизомӣ ноором шуд. Тазоҳурот ва нооромиҳои моҳи майи имсол дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо марги 34 кас анҷом ёфт. Мақомоти интизомии Тоҷикистон садҳо нафар аз ҷумла даҳҳо фаъоли мадании бадахшониро дастгир карданд. Мақомот онҳоро ба узвият дар гурӯҳҳои ҷиноятӣ муттаҳам мекунанд. Карпентер инчунин даъват кардааст ки вазъи сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон дар пасманзари танишҳои ахир мавриди назари масъули умури ақалиятҳо дар Созмони амнияту ҳамкории Аврупо бошад. Мэри Лолор, гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳомиёни ҳуқуқи башар дар поёни сафари 10-рӯзаш ба Тоҷикистон имрӯз дар нишасти матбуотӣ дар бораи дидаву шунидаҳояш дар ин кишвар ба хабарнигорон гузориш медиҳад. Ба иттилои Азия Плюс Лолор тавонистааст дар ин сафар бо ду журналисти зиндонии Абдулло Ғурбатӣ ва Далери Имомалӣ мулоқот кунад. 4 соат баъд дар барномаи Ахбори озодӣ дар бораи ин нишаст гузориши муфассале хоҳем дошт. Ҳамчунон дар ин барнома дар бораи гум шудани дороиҳои фарди муттаҳам ба ҷиноят нақл хоҳем кард. Пайвандони як котибаи додгоҳ ки бо гумони содир кардани ҷиноят дар боздошт аст, иддао доранд ки дар тӯли 6 моҳи набудани духтарашон ҷиҳози хонааш гум шудааст. Хонаи Азиза Ҳайдарова, собиқ котибаи додгоҳе дар Суғд, баъди боздошташ муҳр зада шуд, чун дар парвандаи ҷиноии оид ба қалоби ҳамин хонааш ҳам ёд мешавад. модараш мегӯяд бе иҷозати онҳо нафаре дар ин хона зиндагӣ карда чизу чораашро бурдааст. дар пайи табодули зиндониҳо миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Русия Виктор Бут ба Москав расид ва Бритни Грайнер дар роҳ ба Амрико мебошад. Табодули ду зиндонӣ дар пасманзари равобити пуртаниши сиёсии ду кишвар дирӯз дар шаҳри Абузаби сурат гирифт. Ҷо Байден президенти Амрико гуфт баскетболбоз Бритни Грайнер дар пайи як додгоҳи намоишӣ дар Русия иштибоҳан боздошт шуд. Грайнер баъди тахминан 300 рӯзи боздошт ва маҳкумият ба 9 соли ҳабс озод ва ба ватанаш бурда шуд. Виктор Бут, як зодаи Тоҷикистон ки русҳо ӯро соҳибкор меноманду дар ғарб ба хотири тиҷорати сиёҳи силоҳаш бо лақаби тоҷири марг маъруф шудааст, баъди 10 соли ҳабс дар Амрико озод ва ба Русия баргардонида шуд. Бархе мунаққидон дар Амрико аз он ки зиндонии дигари амрикои Пол Вилани низомӣ дар ин табодул озод нашуд, кохи сафедро интиқод карданд. шаби панҷшанбе ба ҷумъаи 9 декабр як маркази тиҷоратии азиме дар вилояти Москав оташ гирифт. Мақомоти изтирории Русия дар изҳороти пешакӣ гуфтанд ки сабаби сӯхтор дар маркази тиҷоратии Мегахимки расиши ноқилҳо будааст. Марги як нафар эҳтимолан як муҳофизи гипермаркет тасдиқ шудааст.
эҳтимолан ӯ сари вақт аз дохили бино берун шуда натавонистааст. хабаргузориҳои расмӣ бо такя ба сохторҳои қудратӣ мегӯянд ки аз дохили макони сӯхтор садои таркишҳо ҳам ба гӯш мерасад ва эҳтимол меравад ки ин таркишҳо дар қисмати фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ рӯй медиҳад. таҳқиқи ин ҳодиса шурӯъ шудааст ва дар миёни фарзияҳои эҳтимолии сабабҳои сарзадани сӯхтор махсусан оташзада шудани ин макон ҳам санҷида мешавад. овозхони 19-солаи тоҷик Абдурозиқ ки имсол дар Ҳинд кишваре бо 1,5 миллиард аҳолӣ ҳунарнамоиҳои муваффақе доштааст, дар миёни 10 маъруфтарин исме ёд шудааст ки сокинони Ҳинд соли 2022 онро бештар аз ҳама дар барномаи интернетии Google ҷустуҷӯ карданд. дар ин феҳрист исми Тоҷикистон ёд намешавад, вале Абдурозиқ зоҳиран аввалин ҳунарманд ва шоумен аз Тоҷикистон аст ки дар хориҷ аз ватанаш маъруф мешавад. расонаҳои ҳиндӣ бо нашри ин хабар меафзоянд ки Абдурозиқ кӯтоҳқадтарин овозхон дар ҷаҳон ва зодаи Тоҷикистон бо ширкаташ дар як сабқати пуртамошобини телевизионии Big Boss 16 тавонист ба дилҳои мардуми зиёде дар Ҳинд ҷой шавад. Абдурозиқ дар Инстаграм 6,3 миллион ва дар YouTube 5,8 миллион обуначӣ дорад. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор. Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз 9 декабр қурби 1000 рубли русиро 159 сомонию 50 дирам, қурби $1 амрикоиро 10 сомонию 20 дирам ва 1 евроро 10 сомонию 73 дирам таъин кардааст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. Ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд дар барнома ахбори озодӣ ва мехӯрем.